اصلا فعالیت این کلوب ورزشی با سال 2014 رسم می‌آید. аксарият шамаш ҷамъ мешаванд дар ҳамин толор, то ки якҷоя машқи дастаҷамиро гузаронем. Шароитош хеле хуб аст барои машқ кардан. рӯзои сешанбе ҷумъа дар ин ҷо узви мунтахаб дар ин ҷо омада бо дигар варзишгарон хулосумоӣ мекунем. اینجا کلوب ورزشی کونی گورد است. اصلا فعالیت این کلوب ورزشی با سال 2014 رسم می‌آید. این زمان در اینجا گروهی نورسان و جوانان از گشتنی زودو تمرین کرده ایستادند و همه روزا در اینجا جوانان هر بگاه با مشق گشتنی زودو مشغول هستند و این مشق‌ها مدتی 90 روز ادامه خواهد کرد برای معین کردن هیئت منتخب و نمایش امروزه ما راجع به فعالیت کلوب ورزشی کونیگور بخشیده خواهد شد. رستم باقیف مدت پیش از 2 هفته است که در کلوب ورزشی کونیگور به حیث سرمربی فعالیت دارد و هر بگاه در این تالار با ورزشکاران تمرین می‌گذراند. و جز این هر هفته روز جمعه ورزشکاران رشته زودو از سالارهای دیگر شهر دوشنبه و اینجا آمده مشق‌های دسته‌جمعی می‌گذرانند. тамринҳои мо дар ин толори варзиши конигурд ду вақт мегузарад. саҳар соати 10 то соати 12 рӯй, баъди абед аз соати 5 то 7. як рӯза ду маротиба тамринҳои мо дар ин толори варзишӣ мегузарад. хеле ки шумо бинед имрӯз рӯзи ҷумъа аст ва аз дигар толорҳои варзишӣ ба ин толори мо омаданд. аксарият шамаш ҷамъ мешаванд дар ҳамин толор, то ки якҷоя машқи дастаҷамиро гузаронем. ҳар як вақти машқи дастаҷамӣ мегузарад, ҳар як толоре ки аз дигар толорҳо мебиёянд, бо мураббиҳои худшон мебиёянд. ҳам мураббиҳои ва ё кор мекунанд бо шогирдони худаш, ҳам бо шогирдони худмон кор мебарем. камбудиёшона гап мезанем, камбудиёшона ислоҳ мекунем. ин машқҳои дастаҷамӣ барои ҳамин гузаронда мешавад ки муайян шавад дар ҳамин машқҳои дастаҷамӣ паҳлавони арзандае ки дар мусобиқаҳои байналмилалӣ иштирок кунад, шаъну шарафи варзиши Тоҷикистонро бардоранд. به این طریق مدت 3 ماه ورزشکاران رشته زودو به این تالار آمده مشق‌های دسته‌جمعانه می‌گذرانند و از میان آنها ورزشکاران بهترین معین شده برای اشتراک کردن در مسابقه‌های بین‌المللی توصیه داده می‌شود. мо омодагиро аз ҳозир ба соли оянда шурӯъ кардагем ки соли ояндада бо тайёрии хуб бачаҳои варзишгаро ҷудокоро баромада сар кунанд, барое ки аз моҳи январ насиб карда бошад мусобиқаҳои соли оянда нав байналмилалӣ шурӯъ мешавад ва мо аз ҳозира омодагиро сар кардагем ки то ки дар мусобиқаҳо бо як омодагии хуб бачаҳоро сафарбар кунему баромад кунанд. کلوب ورزشی کونیگور سال 2014 تأسیس یافته است. تا این دم نورسان و جوانان اینجا تمرین نموده بارها در مسابقه‌های جمهوریوی و بین‌المللی اشتراک کردند. در اینجا ورزشکاران زیاد با درجه عالی تربیت یافتند و یک چند استادان ورزش درجه بین‌المللی، استاد ورزش جمهوری تاجیکستان در طول 7 سالی که فعالیت نموده است تیار نمودیم که در این وقت بسیار بچه‌ها در مسابقه‌های نورسان، جوانان و بزرگسالان شرکت ورزیده سزاوار جای اول و افتخاری گردیدند. محسن واحدوف 11 ساله است. مدت 6 ماه است که در این تالار تمرین می‌نماید. بنا به گفته خودش بار در یک مسابقه جمهوریوی اشتراک نموده غالبیت به دست آورده است. اینجا 6 ماه من خیلی خوب مشق کردم، برای که در اینجا شرایطش خیلی خوبه برای مشق کردن. با معلمی
хуб дорад ва нағз махшуд метиҳад. Ман миннатдории худро ба ҷаноби олӣ ва раиси шаҳри Душанбе Рустам Эмомалӣ мерасонам, ки ба мо наврасон чунин шароитҳоро муайян намуданд ва дар оянда мехоҳам, ки дар мусобиқаҳои байналмилалӣ сазовори ҷои якум шавам. дар ин клуби Кони Гурд ҳастанд бачаҳо ҳастанд, ки дар вазни 100 кило Анварзода Эмомризо баромад мекунад. ҳаста дар вазни 73 кило Алиҷон Боқиев, Абубакр Боқиев. ҷавоно ҳастанд, ки дар байни ҷавоно баромад мекунанд. мисоли Давлатманд Қурбонов. ҷавоно бисёр ҳастанд. онҳо ин клуб ки навтаъсис аст, ҷавон аст олӣ. дар оянда умед дорем, ки аз ин клуб варзишгарои хуб ба қувват мебурояд, ки дар мусобиқаҳои байналмилалӣ нағз баромад мекунад. алиҷон боқиев чандест ки дар ҳамин толор тамрин мекунад. алиҷон дар миёни наврасон борҳо чемпиони Тоҷикистон гардидааст, аммо дар байни калонсолон ин ифтихорро соҳиб нашудааст. варзишгари дастаи мунтахаби ҷумҳурии Тоҷикистон мебошам. дар вазни 73 килограмм баромад мекунам. рафти тамринҳои мо дар ин ҷо тӯли як моҳ мебошад, ки дар ин толори варзиши Кони Гурд машқу тамринҳои худро идома дода истодаем. тайёриҳо ба мусобиқаҳои оянда, ки дар мусобиқаҳои оянда баромад карда сазовори ҷойҳои намоён гардем. мо ки худ будем, падарамон, амакиён баромад мекарданд, онҳоро мо дида шавқу рағбати мо зиёдтар мешуд дар ин намуди варзиш. ва айни ҳол тайёриҳо хуб ҳаст, машқҳо хуб ҳаст. таҳти роҳбарии падарамон Рустам Боқиев машқварзӣ карда истода истем. ҳар як варзишгар ба худ як шавқу рағбат дорад, ки дар мусобиқаҳои берун аз давлат баромад карда сазовори ҷойҳои намоён гардад. ва мо ҳам дар ин толор машқ карда тайёрӣ дастем, ки берун аз давлат парчами давлати азиз онро баланд бардорем. табре дар ибтидо гуфтем, ҳар ҳафта як маротиба варзишгарон дар ин толор аз толорҳои дигари варзишӣ ҷамъ меоянду машқҳои дастаҷамъонаро иҷро мекунанд. шогирдони мактаби махсуси варзишии захираҳои олимпӣ оид ба намудҳои гӯштин дар ин толор зиёд буданд. толорҳои шахсӣ, клубҳои шахсӣ бисёр ҷавонмардони тоҷик ҳастанд, ки сарпарастӣ мекунанд бачаҳоро. чикаре ки ҳозир шумо мебинед дар толори Кони Гурд ҳастем. онҳо бо ташаббуси ҳамин вардои бузург мо паҳлавононро сарҷамъ мекунем. ин ман мехоҳам, ки чикаре ки дар дур намерем, агар ки бо қиёс кунем бо Ӯзбекистони ҳамсояи бародар ҳамсояи мо, онҳо фақат дар даруни федератсияшон базаи калони ҷудо доранд, федератсия худаш, ки дар он ҷо сар карда аз хӯрдан, хоб рафтан, машқ кардану тамрин кардану истироҳат кардан ҳам ҷои не балки бале режим ба онҷо бо ҳам диагностикаи хуб доранд. яъне ки пас ҳар як машқ, пас ҳар як машқи тамрине ки мегзара бо сардории сармураббӣ ва ёрдамчиҳо ва ҳайати маҳсулон, яъне ки духтурон, пизишкон, равоншиносон ҳама сарҷамъ кор мекунанд. яъне ки як базаи муайяне ҳаст, ки баъди аз чемпионати гузарондан дар он сарҷамъ мешаванд ва на фақат дар як ҳафта 2 рӯз мо онҷо ҷамъ шудем, аввало солиш қатӣ аз ҳамон базаи худшон берун намебароянд. яъне ки таҳти назорати ҳамавақтаи новобаставаи калонсол аст, новобаставаи қаҳрамони ҷаҳон аст. вақт хӯрдан, хорафтан, машқ кардан, истироҳат кардан ҳамаш ҷой ба ҷой аст. яъне ки тани назорати қатъӣ, бале як режими муайяне, ки фақат онҳо ҳам оиладор ҳастанд. онҳоро ҳама тарафа дастгирӣ аз тарафи федератсия ва мақомотҳои дахолдор аст. муҳаммадрахим
Сарахонов аз мактаби махсуси варзишӣ оид ба намудҳои гӯштин мебошад. чанде пеш вай аз мусобиқаи гранд-слами Абу-Даби баргашт. дар инҷо рӯзои ҷумъа сешанбе ҷамъ мешавем. рӯзи сухатка аст. дар инҷо мақсад ҷамъ шуда гӯштин мегирем. хеле ҳам хуб рафтисам. бачаҳо бисёр ҷамъ мешавем. сухатка хеле ҳам нағз мегузарад. мо хоҳем ки бисёртар ҳам хеле ҷамъ шаванд. сухатка гӯштиҳо бисёр шавад барои мо хеле хуб аст. на аз мусобиқаи гранд-слам Баку бо гранд-слам Абу-Даби дар онҷо гӯштин гирифтам. ҳаракат мекунем бо тамринҳоро зиёд карда бо гӯштин нағз гирем. то дар мусобиқаҳои оянда сазовари ҷоӣ намоён гардем. дар як гӯшаи толор ҷоизадори мусобиқаҳои байналмилалӣ оид ба гӯштини ҷудо ҷаҳонгир маҷидов тамрин мекард. солҳои қабл ман дар байни навҷавонон ва ҷавонон иштирок мекардам. тавонистам ба натиҷаҳои назаррас ноил шавам. соли 2017 қаҳрамони осиё шудам. 2 маротиба дар қаҳрамонии ҷаҳон тавонистам зинаи панҷумро соҳиб гардам. ва байни калонсолон ин худ як озмоии дигар аст. бояд сахттар, бисёртар талош кунем, меҳнат кунем. ва мо ҳам низ ҳаминро карда истодаем ки аз соли 2021 ман шурӯъ кардам то соли 2024 тамом саъю кӯшиши худро харҷ кунам ки дар бозиҳои олимпии Париж 2024 байрақи давлати худро баланд бардорам. муҳаммадризо қувватов шогирди ҳамин клуби варзишӣ мебошад. дар бисёр мусобиқаҳо токунун иштирок кардааст. дар ин ҷо бо ёрии мураббиён мехоҳад ки маҳорати худро сайқал дода дар мусобиқоти байналмилалӣ соҳибҷоиза гардад. мо хеле боз дар ин варзишгоҳ тамрин мекунем. миннатдории худро ба ин мудири ва мураббии варзишгоҳ мерасонем ки моро дар чунин залҳо тамрин медиҳам ва мо дар ин ҷо тамрин гирифта дар мусобиқаҳои ҷумҳуриявӣ байналмилалӣ иштирок карда охира мусобиқа дар ҷумҳурии Ӯзбекистон ҷумҳурии ҳамсоя иштирок карда будам ки дар он ҷо зиёда аз 37 давлат дунё иштирок намуда ва дар он ҷо сазоваи ҷои аввал гардам. мо дар пеш мусобиқаҳои ҳастанд ки насиб бошад соли оянда иштирок мекунем. ин мусобиқаҳо дар давлати ҳамсояи мо ҷумҳурии Ӯзбекистон мусобиқаи чемпионати ҷаҳон мегузарад ки дар моҳи апрел мо ҳама плани худро дар нақшаи худро дар он ҷо гузоштани насиб бошад дар он мусобиқа мехоҳем иштирок карда сазоварҳои ҷоиҳо намоён гашта ва парчами ҷумҳурии Тоҷикистонро дар арсаи байналмилалӣ баланд бардорем. ҳозир ки сол ба охир расидааст, камтар душвортар аз соли муайян кардан насиб карда бошад. бо рафти кор ҳамаи худаш маълум мешавад киро сафарбар мекунанд, киро намекунем, кадоме хубтару беҳтар тайёрӣ дидааст, дар машқҳо 2 вақт иштирок кардааст. албатта авайро мо сафарбар мекунем. приёмое ки дар ҷудо манъ шуданд, ҳама инро ба варзишгаро мо албатта дар ҳолати вақти машқ тамрин мефаҳмонем. ҳамаша бо пеш аз вақти мусобиқа сафарбар мешаванд, пеш аз ин ҳама ина бо ҳамон варзишгаро мегузарем ки дар он ҷо рафта онҳо ба ҳамин қоидашиканӣ, қоидавайронкунӣ даст назананд. аслан дар ин толор шумори наврасоне ки ба тамрини ҷудо машғуланд хеле зиёд аст. Абубакр Шеров чанде пеш дар мусобиқаи байналмилалии Осиё ва Уқёнусия оид ба гӯштини ҷудо ки дар Лубнон баргузор гардид иштирок намудааст. дар ин мусобиқа вай мақоми сеюмро соҳиб шуд. дар ин мусобиқа ман бо 4 ҳарифи худ қувваозмоӣ кардам. дар болои сетои онҳо пирӯзӣ ва аз кишвари Корея бо варзишгари Корея 8 дақиқа қувваозмоӣ кардам ва бо 3 шидо ман барои финал баромаданро бохтам ва барои ҷои сеюм аз варзишгаре ки аз кишвари худам буд онро мағлуб кардам ва сазои ҷои сеюм гаштам дар чемпионати Осиё. аслан шогирди муаллим Толибов Фуқол Муҳаммад мебошам. дар ин ҷо рӯзои сухбат камием. рӯзои сешанбе ҷумъа дар ин ҷо аз тамоми дастаҳои 7 узви мунтахаб дар ин ҷо омада бо дигар варзишгарон қувваозмоӣ мекунем. тамринҳо саҳару бега идома истодаем. мусобиқаҳое ки аз пеш истодааст барои он
тамринро хеле ҷиддӣ қабида истодаем. дар оянда мусобиқаҳо аз пеш аст. варзишгарони ин толор дар мусобиқаи наврасон ва ҷавонон ки дар лубнон шуда гузашт, варзишгарони ҷумҳурии тоҷикистон соҳиби 8 медал гардиданд. аз онҳо 2 нафар ҷавонон наврасон ва 6 нафари дигар ҷавонон ҷойҳои якҷода. шогирдони ҳамин толор сазовори ҷои аввал ва ифтихорӣ гашт. зиёда аз 100 нафар варзишгар. ин ман фикр мекунам ин ҳозир худи душанбе 30% омадагӣ аст. дастаҳое ки дар дори душанбе тамрин мекунанд, чӣ клубо чӣ бигзор оно биёянд, ҳамакаса саҷа мешем, гирди якдигар ҷамъ шем, сарҷам бисёри кор кардан бо дигар аст ва натиҷа аз байни бисёри осонтар аст гирифтан. ва бигзор ки инҷо бинем ки наврасон ҷавонон ва бузургсолон бигзор 1/4 1/4 яъне 1/4 ки оное ки ҷоиза доранд дар ҳар як вақт инҷа бошанд. боз ба истиснои он паҳлавоне ки аз районҳои аз вилоятҳои дур ҳастанд, бигзор ки ин ҷамъшавӣ шавад, мо натиҷа метиҳем чӣ ҷавонон, чӣ наврасон, чӣ бузургсолон. пас аз чанди соли 2021 ба поён мерасад. дар ин сол аллакай мусобиқаҳо доир намешаванд. варзишгарон барои иштирок кардан дар мусобиқаҳое ки ибтидои соли 2022 баргузор мешаванд омодагӣ гирифта истодаанд. акнун рост дигар мо ҳаминав қариби 1 моҳ мешавад дар ин ҷо ба ҳайс сармураббии кор фаъолият кардаистем. ҳастанд инҷо бачаҳо шогирдое ҳастанд ки оянда дар мусобиқаҳои сатҳи байналмилалӣ номбардори парчами миллат мегарданд. боварӣ дорем омодагӣ ба олимпиада сар мешавад ва вақт кам мондааст. ба олимпиадаe ки 2024 насиб карда боша мегузарад, вақт бисёр кам мондааст. ҳозира мо бояд шурӯъ кунем, тайёрӣ бинем ва дар мусобиқаҳои байналмилалӣ иштирок. рафти тамринҳои ҷудокорон ҳамарӯза бештар аз 2 соат тӯл мекашад. рустам боқиёв мегӯяд ки аз ин шогирдон умеди калон дорад. дар сурати хуб машқ кардан метавонанд ки дар мусобиқоти сатҳи байналмилалӣ кишвари моро шоиста муаррифӣ созанд. мо ҳамчун варзишгар, ҳамчун мураббӣ ҳаме таманно мекунем ки дар соли оянда дастовардҳои ҷудокорони ҷумҳурии азизамон дар соли нав боз бештару хубтар шавад ва ба қуллаҳои зинда ҳам баланд расанд, медали тилло бисёртар ба ватан биёранд.